Тамошобинони азиз, ассалом, хуш омадед ба канали мо. Ана инамуд итальянский комбахта. Итальянский шифон комбахт. 950 сомон як либосаш. Ази пештарак ман видео карда будам. Яке аз подписчикони мо хоҳиш кардан ки бори дигар бинед ки ҳамина ҳозир ҳастан, нестан. Ва имрӯз ҳам хеле кӯшиш карда як навори дигар барои подписчик пешниҳод карда истодам, то ин ки бинам. На марҳамат, беҳад фасон. Рангошон хеле зиёдай. Тоза оригинал. Ана марҳамат. Иношам ҳамин нарх мече? Бинед? Ана инам душ ҳастай бо. Ибо нусхаш дигар таракай. Аз ин ду ранг, се ранг ҳаст. Ина хоҳед аз анаи рангош гиред. Ино тоза якум сортан. Дубайский. Бечхол пушида мешада? Бечхол пушида мешидаст. Ана инаму чо намедонаму? Инаму душа мешава. Ана марҳамат. Хулоса ҳамин новинка агар дар кор бошад нависед.